Ту ба номи Худо мада кай айфон мехарӣ? Қасам хӯрдӣ, бояд бихарӣ. Мехарам, така. Кай? Чӣ хеле айфон харам? 12 Pro Max. Ина махи надтум мешава. Ва. 13 бубуроя, мардак бори мехарам. Хай, бе 13 бубуроя, 13 намирӯз пага мебуроя. Бихарам, баъд 13 бубуроя, вақта бихарам. Хай, 12 Pro Max не. Оҳ, лифт чӣ кори кард? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Еба, еба, еба. Нагем, ки майдакитондам хеле кадагӣ нестем. Юпира. Бас, ама. Ина бигарине. Кумара.